Ай бачам, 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 ай даст рафт, мо гуфтем чӣ биёяд, дар бали оташ бошад. Ҳаррӯз мон отаҷон кай 16-ум мешавад, зодрӯзи мара қайд мекунем, хонамон мерем. Ай гуфтам, бачаҷон, зодрӯз қайд мекунем, хонамон мерем, хонамон мерем. Лекин ман мебарамаш, намерам. Бачаи ман, бачаи ман ай дунё гузашт. Кӣ медонист, ки хел мешавад? Ой, ой. Ягона бачам. Салому алайкум, бародарон, апа хоҳарон. Иншалло, ки ҳама кас хубе. Дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. Бародарон, апа хоҳарон, ҳама шумо хоҳиш мекунам, ба хотири Аллоҳ, ба хотири фарзандотон ҳамин видео то ахир тамошо кунед. Мутаассифона, хабари нохушай: ҳамин падара чӣ хеле дар тори экран дидесте, ҳамин падар фарзанди 12-солаша айдаст додагиай. Дина бегаҳ, бародарои азиз, дар трансформатор, мақсад, чӣ хеле ки мешавад, мебурояд ҳамн трансформатор, мақсад, ки ҷунша Аллоҳ мегирад. Ба ҳамн хотири, бародарои азиз, мо ҳозир 70 километр рафтем, видео кардем, камакак овоз паст буд. Ҳозир ҳамаш баъди видео мебурояд, падараш гап мезанад. Бародарои азиз, карта карта ҳамин падарай, номро номро ҳамин падарай. Ба хотири Аллоҳ, 1 рублай, 10 рублай хайри хитон, иншалло, бигзароне, беҳтарин мешавад. Дар тарафи Самарский область, бародарои азиз, ҳами додарак худаш дар тарафи Сизран, Самарский область, город Сизран, дар морг ҳамиҷай. Бояд рӯз душанбе, бародарои азиз, роиш кунем. Вазъияти падараш камкак безебай. Ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунед, иншалло, ки беҳтарин мешавад. Бародарое ки блогере, ай ҳама шумо хоҳиш мекунам, банда бехато намешавад, мегире видеоро, ҳаматарафа дастгирӣ кунед. Акай Лангарӣ, акай Бобоҷон, акай Исмоил, дигару дигару дигар, ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунед, ки ҳам додарчаро рӯз душанбе роӣ кунем. Ин додарча бо худаш ятимбача будае. 6 сол пеш модараш ай дунё рафтагиай. Ина бо баъди 6 сол худакаш насибу тақдира бине, ки дар Телеграм мебурояд, каналаш видеош мебурояд. Бародари азиз, ҳамун трансформатор дар чӣ хеб омада, дар ҳамунҷо чӣ хеб вай ток задая, Аллоҳ ҳеч кай намҷа. Милисҳоро ҳамунҷа будан, амрӯз мо рафтем. Я бо хитон бо тамошо кунед, бародари азиз, мефаҳме, ки ин марг як чизе буда, ки ҳами аҷал, ҳамин насибу тақдир боша ку. Ҳамин рӯз, бародар, ҳамаи мо шумо ҳамин рӯза дорем, дар сармон меояд. Ҳамин насибу тақдир бошад, болои трансформаторай, аварияй, дар дарини хуматай, и Аллоҳ ҷунта мегирифтай. Ба ҳамн хотир, бародари азиз, ба хотири Аллоҳ як дастгирӣ мекунем падара. Номрои хичай, картаи хичай, занг бизане, саҳми хитона бигзоре. Бародаре ки блогере, ай ҳама шумо хоҳиш мекунам, поделиться кунед, савоб шуда кунед, ки ҳамин бародара дастгирӣ кунем, фарзандакша рӯзи душанбе айморо бигирем, Тоҷикистонро кунем. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша, зинда боше. Раҳмати калон. Дар канали Телеграм бидроем, ҳамаша бо тамошо кунем. Аллоҳ нигаҳбон. Ҳичи. Ай Худовандам, қодурам, ки фарзандотон эҳтиёт кунед. Худо ягон кас дар ин рӯз наафтад. Парвардигор, тамом дар ҳаққи фарзанди мо дуогӯ бошед, дар намозотон дуо кунед, ки Парвардигор, Худо ҷоши ҷаннат кунад. Ягон чи дига Зачем хеле беҳуда сарф намекард. Отаҷон, бибин, зачем фото давидам, рафтам, ки хест омад. Ҳамин омадагиш дига бегаи соат ба шаши ҳафт маҳкам мекард. Занг мезанам, ҷавоб наметиҳад, занг мезанам, телефонаш ҷавоб наметиҳад. Ай соатҳои 10 каферо маҳкам кунем, хел омадем хона. Дар ҳама светҳо куштагӣ меомад. Ма гуфтам, абақ ховай бефашем, ки омадем, светҳо ҳама куштагӣ. Омадем, хел боз омадем, омадем, хел фақат маҳкам мекард, бист ҳамин занг мезанем, трубкаш ай хона ҷавоб дудо меро, ҷавоб наметиҳад. Баъд родительский контроль ҳаст, баъд чӣ ҳасту дар интернет, где находится ваш ребенок, ҳам хеле подключать кардем, гиядани ҳам қити омадем, ҳо ҳамтор ауто дар омадем. Аввал омадем, ҷоро файрод кардем, файрод кардем, ҳечи нашид. Баъд гаштем, рафтем. То байнами то омадем, ки ҳамиҷа ишон додест, чи хеле ки ҳами навигатор мебарад рада. То оно бехтити гузаштем, онҷа як ҷои сетка ҳамон то гузаштем, омадем ки ҳамиҷа ҳамиҷа омадем. Боз зангаш задам ки телефонаш аям то рӯшанӣ кард, телефонаш дидем, ҳамонҷо ҳамонҷо хоб, ҳамонҷо ғалтидагия. Ҳамиҷа биромадем, хеза хеза гудам ки натонистам. Занам қабил ки на қапаш гуфт, тамонам онҷо шох мешавад. Гуфт без, гуфт скорый файрод мекунем, МЧС файрод мекунем. Хай баъд давомаш дига ба омадан ҳамиҷа. Ай ҳамонҷо гирифтам, ҳамон мӯи сараш то ҳозир ҳамонҷо мӯи сараш ҳоли монда ҳамонҷо. Ин як попӯшиш монда, ҳарчи омадем қадиши бо попӯшишу гирифтам. Як попӯшиши ғалтида ҳамиҷа. Хайр, бародаро, касе ки чие ки метавона, ай барои Аллоҳ ёрдам кунанд, ёрдам кунанд, ёрдам накунанд, дар ҳаққи фарзанди ма дуо кунед. Парвардигор Худо раҳматаш кунад, забоншо буро кунад, ай калимаи шаҳодат камаш накунад. Дидоро ба қиёмат гуфтем фарзанд дар ҳаққаш дуогӯ дуогӯ бошед. Дига ҳеҷ. Худованд Парвардигор ҳамаро Парвардигор нигаҳбон шава, ҳеҷ киро ба ин муносибат нарасонад. Аллоҳ дига ҳеҷ чӣ гуфт. Ҳаминҷа бовра аст, тор чӣ хел бумадаги, ҳаминҷа ба дуни сетка ғалдаги. Баъзан 12 сола ҳаминҷа чӣ хел ғалдиша ҳаминҷа дина дига соат 12, соат 12 ёфтагишан. Якам ҳаминҷа будай, масалан ки хеле омодаем. Ҳама каса дуогӯ бошед. Ҳамаи шумо бародарои азиз, ҳамаи мо шумо ҳамин рӯза дорем. Марги мурда дар хона ҳар кадоми мо шумо мешавад. То одамзод аз зурш намеомада, то экран гап намезанад.